нисфи рӯзӣ, ҳавои сарди зимистон. хонуми босалобате ба назди пиразане ки қуттиҳои тухми мурғ дар наздаш пеши дукони сари роҳ менишаст, омада пурсид: тухм чанд пул аст? пиразан ҷавоб дод: 1 донааш 1 сомонӣ. хонум гуфт: ман бо 5 сомонӣ 6 дона тухм мегирам, аммо агар розӣ набошед, намехарам. пиразан дарҳол розӣ шуда гуфт: майлаш, гиред, шояд савдоям кушода шавад, чун то ҳол 1 дона нафурӯхтаам. хонум тухмҳоро гирифта рафт. ӯ худро ғолибе дар майдони набард тасаввур менамуд. ӯ савори мошини тамғаи хориҷияш шуда ба самти тарабхона, ки онҷо дугонаҳояш мунтазираш буданд, равона шуд. дар тарабхона духтарон ҳарчи дилашон мехост фармоиш доданд. онҳо каме аз ғизоҳои болои миз хӯрдаву сер шуданд ва боқимондаи хӯрок дар табақҳо хеле зиёд монд. сипас онҳо ҳисобӣ карданд. хӯроки нисфирӯзиашон чандон гарон набуд. ҳамагӣ 1800 сомонӣ. онҳо 2000 сомонӣ пардохта бақияашро чойпӯлӣ гӯён нагирифтанд. ин вазъият барои тарабхонаҳо вазъияти муқаррарист, аммо барои тухмфурӯши кӯҳансоли назди дукони сари роҳ на. чаро мо ба нафароне ки ба саховатмандии мо ниёз надоранд пул ва тӯҳфаҳо тақдим мекунем? дар китоби Ли Куан Ю, сарвазири Сингапур, чунин як порчаи насрие ҳаст: падари ман ҳамеша ашёи камбағалонро ҳатто дар ҳолатҳое ҳам ки онҳо барояш аслан дар кор набуданд, бо нархҳои гарон харидорӣ мекард. боре ман аз падар суол кардам ки сабаби чунин амалаш дар чист? падар дар ҷавоб гуфт: ин кори хайр аст, писарам. вақте шумо дар тарабхонае 50 ё 100 сомониро танҳо барои чойпулӣ мегузоред, боре дар бораи он нафарони солманде низ андеша кунед ки тамоми рӯз дар гармиву сардӣ дар сари роҳу бозорҳо истода донаи офтобпараст ё кабудиҳоро бо нархҳои 20 و 50 дирам мефурӯшанд. дӯстони азиз, шумо барномаи пандро аз китобхонаи рӯзномаи ҷавонони Тоҷикистон гӯш кардед.